наҳамдиёрони азиз, мо кора шурӯъ кардем дар шаҳри Турсунзода. на кора мо сар додем. Якуми штангара мондем алмаза. 1 метр рафт уже. на кадом овкандан дар кор бошад. рақамҳои телефони мо 108 31 31 97 985 60 25 01. ватсап мо 5 33 84. кадомда лозим бошад скважи кандан ина занг занад. ина мардум дар ҳамиҷа оиди ҳамин кор барои маҳалла кандесем 150 метр иҷаба. кадомда дар кор боша алоқа кина бо дар тиктокай дар ватсапай дар ютуба яке мебурояд бинед кадомда лозим бошад дар тамос бошед. дар паноҳи худо бошед.